салом дӯстон, Лигаи Чемпионҳо баргашт. Он бозиҳое ки мунтазирашон будем ҳамакнун оғоз ёфтанд. 14 феврал рӯзи ошиқони футбол асту тамом. Ошиқони варзиши рақами 1 ба висоли дӯстдоштаи худ бо номи Лигаи Чемпионҳо расиданд. Шаби гузашта ду бозии даври яккашфинал баргузор шуданд. Дар бораи ҳар яке аз онҳо суҳбат мекунем. Ҳамчунин хабарҳои дигарам ҳаст ки донистани он барои ҳар як мухлиси футбол шарт ва зарур мебошад. Як лайки қиматбоҳои худро гузоред ва то охир видеоро тамошо кунед. Дӯстон, ба ғайр аз Лигаи Чемпионҳо имрӯз моро тоб рақобат дар Премер Лигаи Англия байни ду фаворити ин мусобиқа интизор аст. Арсенал бар зидди Манчестер Сити. Оё Гвардиола метавонад шогирди хурд Артетаро дар ҷадвали холҳо дарёб кунад? Барои бозам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка безриска ба ғалаба ва ё мусовии дилхо даста то $10, яъне то 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. бозии ПСЖ ва Баварияро ҳама интизор будем. Ҳар вақте ки дар бораи рақобати ҳамин ду даста андеша мекунем, чунон менамояд ки бозии серголу пур аз ҳамлаҳо хоҳад буд. Ин хатои мо нест. Дастаҳои ПСЖ ва Бавария сабки бозиашон чунон аст ки дар назди дарвозаи худ ба рақиб бисёр чизҳоро иҷозат медиҳанд ва худашон ҳамеша дар ҳамла қарор доранд. Аз ин ҷост ки интизор шудани голи зиёд аз рақобати ҳамин ду даста як ҳолати муқаррарист. Вале ҳақиқат он аст ки дар солҳои охир ин дастаҳо се маротиба байни ҳам рақобат карданд ки як бозияш дар Лигаи Чемпионҳо буд. Аз ин бозиҳо дутояш бо ҳисоби 1-0 ба анҷом расиданд. Чаро ин рақобат ҳам бо ҳамин ҳисоб поён ёфт? Барои он ки дастаҳо дар бозии якум кӯшиш карданд то бештар дар хати дифоъ шинанд, то барои бозии дуввум ягон сабаби ба майдон ворид шуда монад. Аз ин ҷост ки дастаҳо хати ҳуҷумро як тараф монда ба хати ҳимоят диққати асосиро равон карданд. Бавария дастаи беҳтар буд. Онҳо аз дақиқаҳои якум бозиро идора карданд, аммо ин идораашон ба лаҳзаҳои хафнок наоварданд. ПСЖ танҳо дар охири рақобат бозиашро беҳтар кард ва дар ин фосила миқдори лаҳзаҳои хафнокро бо Бавария баробар кард. Мбаппе ҳатто тӯбро ба дарвоза даровард, аммо офсайд ӯро аз гол маҳрум кард. Агар ба голи ғалабаовари Коман чуқур назар андозем, он дар натиҷаи тағйиротҳо дар ҳайати ҳардуи даста рух дод. Дар Бавария ки Дэвис ба ҷои Кансело аз захира омад, тавонист ассист кунаду Коман гол занад. Тағйиротҳои ПСЖ таъсирашон чунин буд. Ашраф Ҳакимӣ аз майдон гирифта шуд. Маркинос ба канори ӯ рафт ва Кимпембе дар маркази муҳофиза бозӣ кард. Дар голи Бавария Маркинос ва Рамос мавқеъро байни ҳам дуруст тақсим карда натавонистанд. Дар натиҷа мавқеи холӣ ба голи дастаи кишвари Олмон овард. Бояд донист ки дар бозии дуввум рақобат дақиқан кушода сурат мегирад ва он ҷо мо голҳои бештарро хоҳем дид. Фарқияти як гол дар чунин бозӣ ҳеҷ маъноӣ надорад. Инам дар ҳолест ки голҳои сафарӣ дигар қурби пештара надоранд. бозии дигари ин марҳила байни дастаҳои Тоттенхем ва Милан сурат гирифт. аҷоибии кор дар ин аст ки ҳамаи дастаҳои топи иштирокчии марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо дар буҳрон қарор доранд. Тоттенхем, Милан, Челси аз пештара хеле заифанд. Бавария ва ПСЖ ҳам ба зур роҳ гашта истоданд. Реал ҳам на он қадар марҳилаи хубро гузаронида истодааст. Манчестер Сити ба мисли мавсимҳои пеш устувор нест. Гузашта аз ин, дастаҳое ки метавонистанд ба финал бароянд дар Лигаи Чемпионҳо нестанд. Гап дар бораи Арсенал, Манчестер Юнайтед ва Барселона меравад. Аз бозии дастаҳои Тоттенхем ва Милан ҳам мухлисон голи зиёдро интизор доштанд. Дар маҷмӯъ ҳеҷ кас пай бурда наметавонист ки аз ин рақобат бояд чиро интизор шуд. ҳардуи дастаҳо дар буҳрон қарор доранд. Милан барои хуб омода шудан ба бозӣ бо Тоттенхем аз оғози моҳи феврал ба схемаи дигари бозӣ гузашт. Онҳо дар чанд рақобат бо се дифоъгари марказӣ бозӣ намуданд. Ин дар бозӣ бо Тоттенхем самар дод. Се ҳимоятгари марказии миланиҳо бар сегонаи хати ҳамлаи Тоттенхем Кейн, Сон ва Кулушевски беҳтар буданд. Коршиносон алахусус бозии хуби Симон Кьерро бар зидди Харри Кейн ишора мекунанд. Ягона голи ин бозиро Браҳим ба самар расонд. Дар Лондон бозӣ куллан дигар мешавад. Антонио Конте метавонад нақшаҳои навро барои бозии ҷавобӣ кашад.
Пауло Дибала метавонад ба дастҳои кишвари Англия гузарад. Дар авзанаи хариду фурӯши футболбозон дар фасли тобистон эҳтимоли чунин ҷараёни кор вуҷуд дорад. Ба ин футболбоз клуби Манчестер Юнайтед диққати ҷиддӣ дорад. Бояд донист, ки қабл аз гузариш ба Рома дастҳои Арсенал ва Тоттенхем ҳам хоҳиши ҷалб кардани футболбози моил ба хати ҳуҷумро доштанд. Вале дар ниҳояти кор ин бозингар ба пойтахти Италия рафт. Дар ҳайати римиҳо Дибала таърих сохта истодааст. Ӯ аввалин бозингари Рома шуд, ки дар 13 бозии якумаш имтиёзҳои худро аз рӯи системаи гол ҷамъи пас ба 10 адад расонд. Жозе Маурино дар нишасти охирони матбуотӣ ишора кард, ки дар серия ҳеҷ кас баробар ба Дибала нест. Ӯ беҳтарин бозингар аст. Айни замон дастаи Рома ният кардааст, ки бо Дибала қарордоди навро ба тавсиб расонад ва пули тавони ӯро аз қарордодаш гирад. Айни замон пули тавони бозингари аргентинӣ 12 миллион евроро ташкил медиҳад. Манчестер Юнайтед омодааст то ин маблағро тобистон ба Рома пардохт кунад. Рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Утка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое, ки маро гӯш карданд, пули хуб ба даст оварданд. Аллакай Лигаи чемпионҳо оғоз шуд ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас аз онҳое, ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд, ба ссилкаи дар описания буда даромада пул кор кунанд. Рӯзноманигори испанӣ ва яке аз инсайдерони машҳур Жерар Ромеро дар мавриди ояндаи Месси ибрози андеша кард. Ба андешаи рӯзноманигори испанӣ, Лео Месси якчанд варианти идома додани корномаи варзишиашро дорад. Яке аз вариантҳо ин рафтан ба МЛС мебошад. Давоми чанд моҳ аст, ки дар расонаҳо ин хабар кам намешавад. Ҳама бовар доранд, ки ин футболбоз дар охири корномааш ба дастаи Интер Майами гузариш мекунад. Бозингари аргентинӣ пас аз ҷоми ҷаҳон натиҷаҳои заиф дорад. Бисёриҳо бар он назар ҳастанд, ки Месси дигар наметавонад дар сатҳи пештара бошад, чунки баъд аз қаҳрамони ҷаҳон шудан мотиватсия надорад. Интихоби дуввум барои Месси баргаштан ба ватан ба дастаи якумаш Newell's Old Boys мебошад. Эҳтимоли баргаштани ӯро ба Барселона кам мешуморад, аммо кор метавонад чунин ҳам ҷараён гирад. Баъд аз 5 моҳ Месси агенти озод мешавад. Инсайдерони ба монанди Ромеро бовар доранд, ки Лео Месси аз ПСЖ меравад. Ҳамчунин дар бораи таваҷҷӯҳи Ал-Ҳилолам фаромӯш намекунем. Реал Мадрид ба футболбози гурҷистонӣ Хвича Кварацхелия таваҷҷӯҳ дорад. Ин футболбоз метавонад ба Сантьяго Бернабеу равад. Дастаи шаҳри Мадрид кӯшиши онро карда истодааст, ки аввалтар аз ҳама Ҷуд Беллингемро бихарад. Бозингари хатти нимҳимоя дар равзанаи хариду фурӯши бозингарон дар фасли тобисон ҳадафи асосии Реал хоҳад буд. Агар дар масъалаи овардани нимҳимоятгари англис Реал Мадрид дучори мушкилиҳои ҷиддӣ шавад, пас Хвича интихоби дуввум барои мадридиё хоҳад буд. Аммо мушкилӣ дар нархи Кварацхелия аст. Наполи барои фурӯхтани бозингари гурҷистонӣ беш аз 100 миллион талаб хоҳад кард. Реал Мадрид чунин миқдор маблағро пардохт карданӣ нест, аммо агар неаполитянҳо футболбози хатти нимҳимояро арзонтар кунанд, пас Реал метавонад ӯро ба сафи худ ҷалб созад. Хвича Кварацхелия дар мавсими ҷорӣ дар серия А дар 18 бозӣ 18 амали натиҷабахш кардааст. Ғайр аз Реал боз чандин дастҳои кишвари Англия ба футболбози гурҷистонӣ таваҷҷӯҳ доранд. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.